Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта аз кори Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон хулосабардорӣ намуда дар саҳифааш ба чунин мазмун маълумот нашр кард. Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон аз узви нисбатан нави Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта буда ба рӯйхати 10 федератсияи беҳтарин дар сатҳи бузургсолон ва наврасон мебошад. Пас аз шомил шудан ба узви Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта, он ба як пешравии шабеҳ ба Шаҳобсанг ноил шудааст. Менеҷери робитаҳои байналмилалии Тоҷикистон Фаррух Ҳалимов дар бораи соли гузашта андешаронӣ карда аз пешравиҳои даста изҳори хушнудӣ карда ва гуфт: мунтахаби миллии мо бар замми ҳамаи ин пастиву баландиҳо пеш рафта истодааст. Соли 2021 барои Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон хеле бобарор буд, зеро ҳамчун федератсияи нави узви Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта мо тавонистем дар ҳамаи 4 чемпионати байналмилалӣ, 3 мусобиқаи Федератсияи байналмилалӣ ва 1 чемпионати Конфедератсияи муҳорибаҳои омехтаи Осиё марказӣ ширкат варзем ва дар ҳар яки онҳо ба натиҷаҳои назаррас ноил гардем. Дар чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон дар София 5 варзишгари федератсияи кишвар 1 медали тилло ва 3 биринҷӣ ба даст овард. Дар чемпионати кушоди Аврупо наврасони мо дар Қазон 12 варзишгар иштирок намуда 2 медали тилло ва 4 биринҷӣ ба даст оварданд. Дар ҷоми ҷаҳонӣ миёни калонсолу ва наврасон дар Прагаи ҷумҳурии Чехия 9 варзишгари кишвари мо ширкат варзида 3 медали тилло, 1 нуқра ва 4 биринҷӣ ва дар чемпионати якюми Осиё марказӣ дар шаҳри Нукуси Узбекистон дастаи дуюми Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон 4 медали нуқра ва 6 биринҷӣ ба даст овард. Аксари давлатҳо дарёфтанд, ки пандемияи COVID-19 ва маҳдудиятҳое, ки бо он ҳамроҳ буданд, барои омӯзишашон мушкилоти ҷиддӣ эҷод намудааст. Аммо Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон дар баробари кумитаи варзиш кор мекард ва тавонистанд кори худро идома диҳанд. Шаҳрдод Ҳалимов: дар соли 2020 то ҳол муҳорибаҳои омехта ҳамчун як намуди варзиш дар Тоҷикистон эътироф нашуда буд. Аммо Федератсияи муҳорибаҳои омехта аккредитатсияи кумитаи варзиши Тоҷикистонро гирифт ва мувофиқи он баромад намуд. Сарфи назар аз пандемия, федератсия тавонист тамринро идома диҳад ва тибқи тавсияҳои Федератсияи байналмилалӣ чемпионатҳои маҳаллиро бидуни тамошобин баргузор кунад. Аммо ба расмият нашинохтани муҳорибаҳои омехта дар ҷумҳурӣ дер давом накард. Дар 12 моҳи охир Федератсия барои ба расмият шинохтани муҳорибаҳои омехта ҳамчун як намуди варзиш дар Тоҷикистон як қадами бузург гузошт. Бо ташаббуси президенти Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон Даврон Ҷураев, ки 1 апрели соли 2021 ба Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намуд ва муҳорибаҳои омехта ҳамчун як намуди варзиш эътироф гардид. Таъкид кардан муҳим аст, ки президенти Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта Керит Браун моҳи декабри соли 2020 ба Тоҷикистон омад ва ин дар эътирофи расмии варзиши муҳорибаҳои омехта дар кишвари мо саҳми бузург гузошт. Иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дурнамоҳои хуберо барои иштирокчиён эҷод мекунанд. аз ҷумла Отабек Раҷабов ва Беҳрӯз Хуршедзода бо тартиб дар зинаҳои якум ва дуюм дар радабандиҳои миёни ҷавонон қарор доранд. тавре ки Ҳалимов шаҳр дод, дар ҳоле ки кори федератсия дар арсаи мусобиқот аз худ шаҳодат медиҳад, дар баробари ин ба корҳои дигари хуб низ машғул аст. Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон дар соли 2021 барои ба танзим ва баланд бардоштани фарҳанги муҳорибаҳои омехта як қатор чорабиниҳои мушаххас баргузор намуд. мо мехоҳем бо таъмин намудани таҷҳизоти варзишии муҳорибаҳои омехта дар якчанд чорабиниҳо барои варзишгарони ҷавон шароити мусоид фароҳам орем ва ба ин васила таълиму тарбияи ҷисмонӣ, ташаккули тарзи ҳаёти солим ва дар оммавӣ гардонидани варзиши муҳорибаҳои омехта ҳамчун намуди варзиши бехатару солимро дар ҷумҳурии Тоҷикистон такмил диҳем. ба ҷуз ин Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон инчунин чорабиниҳои хайриявӣ, дастгирии ятимон ва одамони камбизоатро бахусус дар давраи пандемияи COVID-19 гузаронд. дар умум барои Федератсияи муҳорибаҳои омехта 12 моҳи гузашта хеле пурсамар ва фоидаовар буд. ба даст овардани эътироф аз ҷониби ҳукумат як дастоварди бузургест, ки бо муваффақияти бузурги мусобиқаҳои он ҳамроҳ аст. агар онҳо тавонанд дар чемпионати ҷаҳон баромади устувор нишон диҳанд, Федератсия метавонад то феврали соли 2022 худро дар топ 5 беҳтаринҳои ҷаҳон пайдо кунад.